Дуруд бар шумо, бинандагони гиромӣ, мухлисони барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин. Ман бо шумо Отахони Аловуддин. Имрӯз меҳмони барномаи мо овозхони филармонияи халқӣ ба номи устод Тоҷиддин Муҳиддини шаҳри Ҳисор, Одилҷон Ғаниев. Хуш омадед ба барномаи лазиз. Хуб, ба шумо миннатдории хешро баён мекунем, ки шумо вақт ҷудо намудед, омадед ба барномаи мо. Ва имрӯз мо ҳамроҳи шумо чӣ омода мекунем? Хуб, ман дар ин ҷо мебинам сабзавотҳо, пиёз, картошка. Имрӯз ҳамроҳи шумо чӣ омода мекунем? Аввал дуруди бисёр мегӯем ба саҳмгузорони ҳамин маҳфил. Ҳамин ана мо имрӯз ният кардем, ки як хӯроки ҳамин оддитарин бо номи дамлама. Дамлама. Ин дамлама ҳамин хӯрок осонпазу, лекин маззаашам хело болаззат, чунки дар ин ҷо ҳамаи сабзавотҳо. Осонпаз ва аз ҳамун калориҳои бойтарин дар таркиби ҳамин хӯроки мо мепухтагӣ, албатта, ҳаст. Ҳаст, бале, чунки ин ягон заҳматталабам нест. Кори осон. Бале, ҳамин. Не, дар назар аслан ва ҳама ва чиза дар ҳамун вақту соати дар кори мондан дар кор, ҳарчи ҷобаҷо, ҳам фақат қолабаш вайрон нашавад, тамом. Хуб мешавад. Ва барои мо чӣ лозим мешавад аз ҳамин чизе, ки дар ҳамин ҷо ҳаст? Биёед, номбар кунем як як. Дорем дар ин ҷо сабзӣ, дорем картошка, пиёз, карам дар ин ҷо ҳаст, боимҷон ва гӯшту, албатта, ки бегӯшт хӯрок, бале, намешавад, ва қаламфури булғорӣ, помидор, бодиринг, ин барои хӯриш. Бале. Бодиринги хӯриш ва ҳар гуна кабудиҳо, ва мебинам сирпиёз. Сирпиёз ҳатман зарур дорад. Ва хушбӯйкунандаҳо. Хушбӯйкунандаҳо. Бале. Он чизе, ки ба мо дар кор Хуштаъмкунандаҳо, хушбӯйкунандаҳо. Хуб, биёед, акнун оғоз кунем, оғоз кунем. Мо аз шумо кам кам ман ба ёрдам метиҳед. Хуб, ман имрӯз, албатта, ки ба шумо ёрдам медиҳам, кӯмак мерасонам. Ҳамин дег, дега ҳамина гирем ё ин ки хурдтараш? Ҳамин калонаш, ба фикрам, калонаш хурдтар. Ина интизор мешавем, камтар тафсида истад, ва равған, албатта, ки. Ира ба ҳамун равған, ҳамин гӯшти мо худаш равғаннока. Ина равған. Равған кам, ягон андакак барои ва камакак барои ҳамун тагаш начаспад. Хуб, ана алан дар ин ҷо мо равған дорем, чунки интизор шавем, аввал тафсида истад, ана баъд равғана ворид мекунем. Хуб, ина ҳамин ҳам хеле ранги вай чинда мебароем, ҳамин хел. Баъд и фақат ба вай мешавад, буғ кати. Буғ. Буғ кати аввал, баъд вайша паст мекунем, чӣ мегӯянд? Ҳарораташа. Ҳарораташ пасттар мекунем. Хуб, биёед, аз чӣ оғоз кунем? Навша. Тахтача ба шумо. Тахтача. Хуб, ман дар ин ҷо тахтача барои шумо, албатта, ки омода кардам. Инаш барои шумо ва инаш барои ман. Корд, корд барои гӯшт. Гӯшт, албатта. Хуб, ана мо дар ин ҷо корди бисёрам калон омода карда мондаем ва инаш барои ман. Хуб. Ана, бинед, гӯшта гирифтем. Хоб, бисмиллаҳи. Хуб, шумо зиёд хӯрок мепазед дар хона, ҳаст? Не, го го чӣ хел го го завқ аз илҳом яки го го мешавад, ку дар зиндагӣ яки бекор монед, баъд ягон кор бояд даст зада истода. Як кайфият пайдо. Як кайфият дорад. Барое ки ман дар вақти хизмат, ман аскарӣ мегӯям. Хизмат, хизмат, бале. Ман хизмат кардагим, лекин ҳамин як 8 моҳи охири хизматама ман ҳамин пориам кардагиам. Чӣ гуна буд он вақт? Душвор буд ба? Душворӣ ҳам хизмат унҷа. Дурӣ аз зодгоҳи хеш. Ҳа, аку дурӣ, хоҳед нахоҳед, пазмон мешудем бисёр, фақат мактуба интизор будем. Ҳозир бинед, чӣ хел ҳама чи осон. Телефонҳои мобилӣ аст. Мо фақат мактуба интизор мешудем ва гоҳ вақт ҳамун почтальон, мегӯем, меомад, яке номи фамилии мои намегирифт, ба ғамгин мешудем. Агар ягон дӯсто, рафиқо. Чӣ хел шуд, ба ёди ҳеҷ кас назадем? Вай, чӣ ҷон, мо деги ман қоқ шуд. Ман алову як авра баланд намонӣ. Аҳа. Деги шумо қоқ шуд. Алова пасттар пасттар мекунем ки ман ҳамина чинда буроем. Ман камтар равған метавонам дохил кунам ё ки аввал ман ба аламун карама аз байнаш ду қисм кардам. Ду қисм кунед. Хуб, ду қисм бошад агар ду қисм. Аку кам кам дасти ман нагиред ки ман рости гап хеле кора барои гого барои як хеле дӯстҳо мекардем, ба хона ва аз тарси занак. Хона ва аз тарси занак албатта ҷанг накунанд гуфта. Бале. Ду қисм кунам? Ҳа, ду қисм кунед. Ду қисм. Ҳозир як тахтачаи дигар гирем. Акнун мехостам пурсам аз давраи наврасии шумо, давраи кӯдакии шумо чӣ гуна буд он вақт? Шавқ, завқ аз куҷо пайдо шуд? Меҳр ба овозхонӣ аз куҷо буд? Аслан хай овозхонӣ аз навбати пода. Аз навбати пода. Мо бачаҳои рустоӣ ҳастем, навбати пода меомад, баъд ба як рафтан 4 та навбати пода мерафтем, 4 рӯз аз дарс халос мешудем. 4 рӯз аз дарс? Навбати пода, амаки навбати подаш рафтан дар ко бо як аки калон дорем, вай навбати поди вай нарем, ба падараму малол мешуд, поди ама кадра, поди акедра гуфта, баъд 4 рӯз мо аз дарсҳо халос мешудем, ҳамонҷо баъд алам када мехондем байни дараба, байни кӯҳҳо, байни кӯҳҳо ҳар қадар кардам садо, нашнавидам ҷуз садои хешан, акси садои мефаҳмидам. Ҳамин хилват ба ҳамонҷо мехондем кам-кам. Аз ҳамон ҷо буд? Радио гӯш мекардем ва ҳавас мекардем ки бародари шумо Комилҷон Ғаниев сарояндаи халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд ва ҳамон вақт ҳамон кас ҳам ҳамроҳи шумо буданд дар ҳамон кӯҳ? Албатта, хонаи мо тӯйхона буд. Тӯйхона буд? Тӯйхона буд. Ҳар қариб ки ҳар як ҳафта ду бор, се бор ҳамин ҳунармандои беҳтарин ҷумҳурияи мо дар хонаи мо чӣ мегӯянд, шишт доштанд, машқ мекарданд. Мо апшсои тирезаҳо тамошо мекардем ва гӯш мекардем ки ино чӣ хел вай мекунанд. Ана баъд орзу мекардем ҳамин хел овозхон шудан. Як рӯз мо ҳам ба ҳамин албатта мақомҳо расем. Иншоллоҳ ки мерасем. Хуб, ҳамин хел орзуҳо. Бале, ана ки капуста ман накардем. Ман карама гирифтам. Карамро. Набошад ман чиндани инро сар мекунам. Барои чи ман равған ҳоло лозим нест? Барои ки деги мо начаспад ҳозир. Ман ани равғаннокиашро аз таги дег аз таг мемонед. Равған зиёд истифода намебаред. Не, анаку ман ба ҳамин карам, ҳамин карам дастраси ман кунед. Хуб, чӣ хеле ки гуфтед аз ҳамон давраҳо ана вай корди карам, корди карамро ана ба шумо медиҳам. Ҳарорати ҳаминро пасттар кардан дар кор ки барои начаспиданаш. Тагаш начаспад. Тамом, ман боз пасттар пасттар, пасттар. Фикр мекунам ки кифоя аст. Бубинед ки ман чӣ кор мекунам акнун. Ана акнун навбати карам, навбати карам. Ин қабат ба қабат ҳамин хел мекунад. Қабат ба қабат этаж мекунед ки хонаҳои этажнок баланд шудааст ки дар фикр мекунам хӯроки аз ҳама болаззат, хушхӯр мегӯянд халқ, дар халқ бисёр. Ман барои хел шумо ҳар лаҳза ин тевайте гуфтнаи самаламу чӣ пиёз, сабзӣ ҳамин наздиктари дастрас бошад, ман худам як як оҳиста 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 мондаам гирам. Ана инҳо барои шумо. Офарин. Инҷо мемонам. Ана ку бидонед ман аз сабзӣ барои чӣ сар мекунам? Ин гӯшт кифоя аст ҳамон қадар гӯшт? Ҳа. Ман дар ин ҷо реза карда шудам. Ва бисёр майди бад намекунам. Ҳамон қадар майда аст? Сабзӣ барое ки тезтар вай шавад. Сабзӣ сахттар аст. Аз ҳамин сабаб ина бояд дар аввал, а? Бале. Дар аввал мемонем. Анаку иба медонед чӣ кор мекунем бо? Гӯшт дигар лозим нест? Ҳозир ман қабат боз як этаж дорем ку. Биёед акнун гуфтем, ёдовар шудем аз замони наврасии шумо, аз замони кӯдакиятон. Ки гуфтед ки ба кӯҳҳо мерафтеду ба навбати пода мерафтеду дар ҳамон ҷо Сурудхонӣ мекардед. Бале. Аз ҳамон ҷо завқ пайдо шуд дар дили шумо, меҳр пайдо шуд. Баъдтар дар чорабиниҳо иштирок мекардед дар мактаб? Ҳа, албатта, ман овозхонии ман пинҳонӣ буд. Аз кӣ пинҳонӣ буд? Аз ҳама пинҳонӣ буд. Барои чӣ? Чӣ мегӯянд, шарме доштем, ки ҳеч ки нафаҳмад гуфта, ба як навбати пода гуфтам ку. Ҳамҷа дута як кас поди вай мегем, моли калон ба мерафт, як кас моли майда ба. Як кас моли калон ба мерафт, як кас. Мо ҳамсоя ҳамо, дар ҳамсояги мо як одами дига. Аку шумо пурсидед, ман бояд ҷавоб диҳам. Хоб, хоб. Шумо баъд подахобкунак ба вақти обед мешад, ҳамҷа пода бояд ҳамҷа овтӣ биёрем. Фаҳмидӣ? Бояд моло ов мехӯрад, аз тақриби моло ба мо обед мекардем. Вақте ки мо обед карда шудем, ҳамун тавоқе ки мо хӯрок хӯрдем, холӣ шуд. Хӯрок тамом шуд, баъд ман ҳамун тавоқи холия гирифта навохта навохта як замзама кардам, ки аммо калонсар як бародар доштем, акои Абдуғаффор. Баъд гуфт, ки ту чӣ кор карди суди? Дар гӯши ҳамин одам форам тофт. Кани як бор дига ҳамин кора кун. Ҳамун тавоқа гирифтед, шумо ҳамун тавоқа гирифтем, сароидем. Ба. Е гуфт, ин маҳорат доштааст, гуфту ҳамин бегонӣ гуфт, ҳамин қишлоқи болангӣ ба як тӯй ҳаст, гуфт. Ягон либоси тоза дорӣ, гуфт, хеле ки ман ту ҳам тӯй барам, як навбат гирифта ту ҳам ҳофизӣ кунӣ. Ман гуфтам дорам. Кӣ гуфт ин гапа? Ҳамон Абдуғаффори бародармо. Ана кун дуюм қабат. Дуюм қабат. Қабати дуюм, бале. Ина камтар байтар монем ку, агар об намешада. Бале. Чӣ хеле ки гуфтед, ҳамон вақт баъд ҳамон табақа гирифтеду ҳамин хел баъд замзама сароидам. Биёед ҳозир ман бо шумо ҳамон камтар табақа ки шумо ҳамон вақт хӯрокаша хӯрда тамом кардед, ҳамон табақа ба шумо медиҳам. Аку хел тавоқи фасони хушрӯ набуд ва алюминӣ буд. Алюминӣ хеле мекардем, хеле карда. Ҳамин хел буд. Яъне хеле карда замзама кардем, ки одамо маъқул шуд. Суруд, ҳамон суруде ки ҳамон вақт дар кӯҳ дар назди ҳамон дӯстон шумо замзама кардед, ҳамона як камака каша. Ҳамин хеле буд. Ва ин ғазала медонед ки мехонд? Баъд фаҳмидам, ки Ҳалим Ёров гуфтани ҳунарманд. Ҳамун сурудашон ман маъқул буд. Дар ҳар ду тараф беду миёнаш сада бед, ошиқ шудаям ба духтари курта сафед. Эй курта сафед, курта якат баргаки бед, сад кас ба ту ошиқ асту мо ҳам ба умед. Ҳамина мехондем. Вақт синфи панҷ мехондем. Акои Комилҷон хабардор шуданд, ки ман ҳамин курта сафеда мехонам. Гуфтанд, ҳоли ту барои ту барвақт хеле курта сафед бо ошиқ шудан. Ҳоли ту хонда надар ку ҳеч хеле бо шеъра. Акуҷо бо хеле шеъра ошиқ бо акуҷо бо хеле нағмаҳо. Ана бинед, аку бо як қабат гӯшт. Гӯшт. Ин бинед ки бинандагони гиромӣ, ман медонистам, ки ҳамин қабат ба қабат аввал гӯшт мемондем, аввал баъд карто, баъд сабзӣ, баъд картошка, баъд ҳамин дигар дигар сабзавотҳо. Бози помидор лозим мешавад, медонед барои чӣ? Бале, ин барои рангаша, бале. Амр не, ҳам баъд соки вай, ҳамун чӣ мегӯянд, шарбата, шарбати вай таъсираш беҳад хуб мерасад. Вайам зинда ҳам хеле мепартоем, ки ду қисм? Не, вай қисм қисма ҷудо мекунем. Бале, ман аввалин маротиба мебинам, ки ҳамин гӯшта боз аз боло монем. Ана медонед, як дона барои хуш лаззат омаданаш аз ҳамин ин дар ҳамин байн меистад. Ин ана хел ки истод, ин лаззати ин ҳама тараф пахш мешавад. Паҳн мешавад. Биёед ман ду помидор чанд то? Се, чор? Хай, ҳозира барои ҳозираш дута бас. Дута бас. Кифоя. Дуташ кифоя. Ҳозираш дута кифоя. Биёед. Хоб, инҷа ҳама чиз бо пеш мегирам. Мо бо ҳозир Чӣ хел, ду қисм кунам як чор? Як намуди, чӣ мегӯянд, анами хел буридани помидор хос аст. Чӣ мегӯянд, анин чизаша мо бояд гирем. Озодона ҳак, ана хел. Саросима нашуда. Ана. Ҳамашро бояд гирем. Ана хел мегирем, ин тараф мемонем. Ана, медонӣ, барои чӣ ман курди, яъне ман мемонам? Барои ки ина гирифтанаш осон шуд. Ана, дуруст. Хуб, андан баъд устод Комилҷон гуфтанд, ки ин сурудо оли барои ту барвақт. Барвақт гуфтан. Ин ошиқӣ оли чӣ гап, ин ту ошиқӣ хонда истода? Хон нахоне. Не, акун бо як, бо ҳамун шӯхӣ, ҳамун. Мақсад ки ҳоли барои ту барвақт. Барвақт. Баъд чӣ шуд, баъд баъдтар? Баъдтар баъд ман дар кружоки мактаб иштирок мекарда. Баъд рафта ҳамун дӯсти шумо. Уҷа тӯй бегони тӯй мебарам гуфтам ку, рафта мана уҷа баъд муаррифӣ карданд. Ҳаяҷон набуд? Ҳаяҷон буд, даст пом ларза гирифт. Ин чӣ хеле мехонда бошам ман? Назди микрофон бо ҳамаи чиз зинда. Бо худам навохта наметавонам, фақат ҳамуҷа мусиқоро навохтам. Баъд ман дар қишлоқи мо, рости гап, тарбияи мактаби аз қишлоқи боланги мо Лилу мегӯям, агар наздиктар кардем, қишлоқи Ортиқ Қодиров. Қишлоқи устод. Устод Ортиқ Қодиров. Ана ҳамаҷо ҳунармандои варзида беҳад. Қишлоқи калон буд аз ҷиҳати аҳолӣ ва қишлоқ калонтар. Уҷа ба ҳунармандои маъруфи ҷумҳуриямон ҳамаҷо мерафтанд. Мерафтанд. Ана баъд мо аз ин қишлоқ ба вай қишлоқ, ҳозир ҳамсоятон тӯй кунад, қариб намеред, хуштон. Бештар мо аз дигар ҷоҳо мерафтем. Баъзан вақт мо намефаҳмем. Ҳамин гапо имно зарурат дорад, на кам кам. Бале, гуфтан. Гузаштаҳоя ёд кардан дар кор ку, охи чӣ хел ёд намекунем мо? Дуруст. Бояд ёд кардан дар кор. Ана. Хуб. Хуб. Ин ҳамин хел мечинем, шарбаташ то худи таи дег меравад. Таи дег худаш меравад. Бале. Ина ҳарораташа боз баландтар кунам? Камтарҳо. Анаку, медонед, чӣ кор мекунам ман ҳозир? Боз. Бо як қабати дигар ҳамихел. Боз як қабати дигар карам зиёд намешавад? Ҳар кас ҳар хел да, чанд намуд ҳар хел карам мумкин. Мо дар ин ҷо чунки боимҷон дорему барои агар ин дега ба ихтиёри худаш партоед ку, додар ҷони ман, и ягон худаш медонад ки бисёр вақт ҳами хӯрок як хел ҷо агар меред, кайвону ҳар хел мешавад ку. Охи ина ина бинед, чӣ хел қоидааш ҳаме ки қоидааш ҳамин хел гирифтаю зинда ба зинда. Зинда ба зинда. Ин та ина бинед, ин чӣ мегӯянд, вай дорад. Витамин дораду, маззаи хуб дораду, бӯи хуб дораду, бӯи хуш дораду. Ин бо рафтори худашо дорад. Гуфтем, ки вақте ки шумо рафтед, гуфтем, ки дар тӯи аввалин маротиба синфи панҷум мехондед, сароидед. Ана баъд падару модар, бародарон чӣ гуфтанд, баъде ки ҳама фаҳмид? Баъд ошкоро шуд. Бале, ошкоро шуд. Дар ҳақиқат ҳамин чиз дар вуҷуди мо будааст, ҳамин. Ки дар ҳақиқат ин ҳамин сурудхонӣ будааст. Ҳамин кор ҳаст. Ҳаст. Баъд мактаба аз рӯи кружоки мактабшон, худо раҳмат кунад, устодамон муаллим Қосимов буданд, беҳад устоди ҳалим буданд. Қосимов. Қосимов. Аслан аку ман як рубоб дар хона доштем. Як рубоб доштед? Метавонистед? Ҳамин ақлам намегирифт. Ҳамин баъд мактаб мерафтам, медидам, ки муаллим куҷои симои чиликошон ки мебурданд, ҳамона дар калам гирифтам, мистодам, ҳамин овара сумкаям мемондам, рубоб ҳамҷа гирифта, дар ҳам ҷоҳои ҷиқидагӣ устода пахш пахш мекардем. Ки менавохтеду як чизе мешуд. Гӯё ки ким чизе ҳаст, ким куҷо бада, ким куҷо. Оҳиста оҳиста ҳамон чи мо пайдо шуд. Хуб, гуфтед, ки баъд аз яке дар вай Аку бо кам кам навохтан ёд гирифтем, бо ҳам навохтаи хондан наметавонам. Ина бинед, бо чӣ и кори мушкил будааст. Ҳам навохтан, ҳам хондан. Дар аввал ҳамин осон метофт, хиёла ки дар ҳофиз мешавам. Хуб, гуфтед ки баъд ҳамин устод маҳфилҳо иштирок ва иншам гуфтам, манам хаб устод худашон медонанд, чанд бор гуфтагӣ, ҳамин кори аввал дуруст будагӣ. Чӣ гуфтам? Баъд падарам гуфтанд ки хай, Комилҷон, ҳамин я бин кани худат ҳамин дудурат замзама кара мегирам, гӯшама кар кардам, фақат тинг-тинг мекунад, кани мехонад, намехонад. Хай. Баъд гӯш кардану як бо ҳам сурдои ва бачагӣ мехонем, ба ҳам рубоб гирифтан, якта дар тори сар гиронда мондан. Якта бо рубоб? Якта, ҳа, гуфтан ки нашуд, гуфтан. Ва иваз мекунӣ яку тарзи хониша. Тарзи хониша иваз. Дига чанд вақт, я чанд муддат дига асбобу дар даст нагирифтем. Малол шудем. Хафа. Баъдтар баъд паноҳӣ бо хуморӣ шудам ман асбоб ба. Хуб, гуфтан дига даст намерасонӣ ку. Ва ман ба ҷои мегирифтеду мегирифтам, машқ кардам. Хуб, кори кара ба ҳамон дараҷаи кор омад ки баъд дига дар мактаб ман худам ба ҳазур баромад мекардам. Ҳатто он вақт бо чойгаштаки духтаро буд. Он вақт буд. Баъди хатми мактаб баъд ҳуҷҷатҳои худатонро бурда ба рост ба донишгоҳи ҳунарҳои зебоӣ ба номи Мирзо Турсунзода. Устод Мирзо Турсунзода. Ҳамон вақт ҳамроҳи кӣ рафтед? Ҳамроҳи бародар ё ин ки? Ҳамон вақт Комилҷон акам пеш карда овардан. Ман намедонам ку раҳа намедонам институт дар куҷо, чӣ хел мебиёяд. Ана чӣ хел омадан дар кор, куҷо буд дар ҳуҷҷатҳои супордан дар кор, чӣ кор кардан дар кор, кадом фанҳо бояд тайёр дидан дар кор. Ана медонед ба чӣ? Баъд хулоси гап омадем ман мусиқӣ ва суруд. Мусиқӣ ва суруд. Факултаи мусиқӣ ва суруд. Мусиқии овозхонӣ аст ҳамин хел? Мусиқӣ музика пения. Музика пения. Мусиқӣ ва мо хиёл кардем ки инҷа ба ҳофиз тайёр мекардем. Ҳофиз мешам да, ку бояд ман ҳофиз шавам ку. Ҳамин хел гӯянда ема ҳозирам гӯянда. Ва фаҳми ин факултет беҳад душвор буда. Душвор будааст. Солфеҷио ман чӣ қадр навбати пода гаштам, чӣ хеле солфеҷиош чӣ буд? Солфеҷ ин нота ягон чи ақл намегирад. Ҳамин аввал зиқ шумо гуфтам институт сур мекунад, чи намедонем. Баъд ҳамин як сол бисёр ҳамин бо забони русия хонданаш мушкилтар, китоба қори азёд мекардем. Азёд мекардем ки институт пеш накунам. Хонам да мақсад. Кифоя аст? Кифоя. Кам камак зира. Баъдтар вақте ки ҳуҷҷатҳои худатонро супоридед дар донишкадаи давлати фарҳанг ва санъат, он вақта буд ҳунарҳои зебо. Хай, баъд ҳамҷа устодо дарси маҳоратам гирифтанд. Баъд дар вақти донишҷӯӣ шумо дар ягон ҷо кор мекардед ё ин ки мерафтед? Не? Он вақт фақат ҳушёд барои хондан буд. Ба тӯи маъракаҳо айб мекарданд ки агар ту дар институт дохил шавию бо вая партои қишлоқ бои ку, баъд медонед чӣ ин шармандагӣ буд. Механдид мардум, механдиданд ки о мана бачи фалонча институт барафта партофта омад нахонда. Баъди чӣ хеле ки аз суҳбатҳо пеш аз барнома гуфтед, як сол дар донишкада таҳсил намудед, ана баъд рафтед ба хизмати модар ватан ба Одесса. Одесса рафтам. Одесса рафтам, не бурдан охи. Бурдан, а? Сар як поезд кашидем. Гирифта бурдан. Он вақт медонед чӣ хел аҷоибот буд, да? Як ҷои нағзашам гап занем да. Хуб. Инам солдатҳо мерафта, бо пеш рафтан вечер мегуфтанд. Ва қишлоқ мардума ҷамъ карда, ва нону авқот дода, хӯрок дода, баъд саҳар бо мӯйсафедои кӯҳансол, калонсолои диёр. Бовар мекунед чӣ хел гусели хушрӯ мекунанд, дуо дода, кулча нон газонда. Кифоя, иншам. На, кифоя. Баъд баъд Ана баъд пирои кор дуо медоданд, ҳамсояҳо, хештаборо. Шумо зиёдтар мусиқиҳои кӣ буданд, ҳамун нафаре ки бисёртар садои он касро аз ҳамун хурдиятон гӯш мекардеду ё ин ки дар давраи донишҷӯӣ? Он вақт гуфти вай чӣ ки дар ҳамин радио фақат кӣ мехонд охи? Одина Ҳошим мехонд. Устод Одина Ҳошим. Ана Тағои Мурод Хушбахтов. Қори Тағои Мурод мегуфтанд ку. Шумо вай камтар медонед ва ҳунарманд. Акашариф Ҷураев. Акашариф Ҷураев. Ман Акашариф Ҷураев ба чӣ гӯям, мухлисашон. Устод Акашариф Ҷураев. Ба гого ҳоли баъзе маъракаҳо ба агар талаб мекунанд аз эҷодиёти устод сароед мегӯянд, кам кам мегирем. Биёед аз эҷодиёти устод Акашариф Ҷураев як суруд, як мусиқӣ барои мо сароед. Дури зи ману зи ман саломат бодоей, ҷону дили ман фидои номат бодоей. Ман би ту нафас намегирам дар оламаи ширин. Гар би ман нафас гирӣ ҳаромат бодоей. Саломат бошед. Садои шумо дар ҳақиқат ҳамин гуворо аст, ширин аст. Чӣ хеле ки гуфтем, меҳмони имрӯзаи мо ҳастанд Одилҷон Ғаниев, овозхони филармонияи халқӣ ба номи устод Тоҷиддин Муҳиддинови шаҳри Ҳисор. Ана барои мо омода карда истоданд дамлама. Бинед, ҳамон ба гуфти шумо аз ҳамон дудаш маълум ки чӣ гапе ҳаст. Даруни дег чӣ гапе ҳаст. Ана акнун, бинандагони гиромӣ, вақти хӯриш ҳам расида, омода кардани хӯриш. Биёед, ин хӯриш чӣ гуна аст? Ҳам хӯриши шакаробӣ, помидору пиёзу. Як шакароба кунем, барои ки бо гоҳ гоҳ дили кас мехоҳад ки ягон намуд ҳамон хӯришҳо ҳам истеъмол кунад, чунки боз иштиҳоро дучанд мегардонад. Бале. Имрӯзҳо бо кӣ ҳамкорӣ доред? Аз ман аз эҷодиёти рости гап Камол Насрулло, ана Султонмуроди Одина, Камол Насрулло, ана Аскар Ҳаким, ана Шерали Табарзода, ана Шодравон Ҳидоятулло Раҳмонӣ, аз баъд аз Усмони Сабз, хулоси гап аз қисми аз қариб ки ҳамаашон, қариб ки ҳамаи сурудҳои, ҳамаи сурудҳои шоирро аз ёд карда хонда намешавад. Вай табиати ҳар як ҳунарманд ҳар хел аст. Ҳар хел аст. Ман агар суруда ҳам вақт интихоб мекунам, ки бояд гӯё ки барои ман нависта бошад. Ҳамин хел, ҳамин хел шумо ман ба ҳамин хел қабул мешавад. Мисол, ина Ҳазрати Ҷомӣ бинед, чӣ мегӯяд: эй турки шӯх, ин ҳама нозу итоб чист? Бо дил шикастагон ситами беҳисоб чист? Дорам тазаллуме ба ту, оҳистарон саманд, оҳистарон саманд, оҳистарон саманд. Эй рағм дил ба рағми малак, ин шитоб чист? Эй рағм дил ба рағми малак, ин шитоб чист? Ин хӯроки мо шудагӣ. Ин хӯроки мо омода. Омода. Аммо бояд як 5 дақиқаи дигар. Дигар ман як тоҷикӣ мекунам да. Бале, 5 дақиқаи дигар бояд як камакаки дигар чӯшида истад. Биёед, то омода шудани ҳамин хӯрок, то гузаштани ҳамин 5 дақиқа як замзама кунед, як замзама аз эҷодиёти худатон ё ин ки ҳамун дилатон чизе ки хоҳад. Ба хобам омадӣ, модар, шабона, ба хобам омадӣ, модар, шабона, сари гаҳвора мехондӣ тарона. Шудам обу адои аллаҳоят, шудам обу адои аллаҳоят, фиғон кардам фиғони кӯдакона. Ба хобам омадӣ, модар, шабона, ман аз болин сар бардошта шодон, надидам рӯи гармат, модари ҷон. Қасам, садҳо қасам бар номи покат, туро гардидаям бисёр пазмон. Ба хобам омадӣ, модар, шабона, сари гаҳвора мехондӣ тарона. Саломат бошед. Чӣ қадар мисраҳои таъсирбахш барои инсон, барои одам. Ана садои шумоам хелоам ширин аст. Бигзор ки ҳама вақт дар эҷодиёти шумо бурдборӣ бошад, комёбӣ бошад. Ва бинандагони гиромӣ, акнун расидем ба вақти аз ҳама муҳим, вақти аз ҳама ки мо дер интизор ҳастем аз оғози барнома, вақти чашидани ва баҳо додани ҳунари Одилҷон Ғаниев. Ва хӯроки мо ҳам омода шудааст ва интизор аст, ки зуд ӯро ба табақча бардорем. Хуб, бинандагони гиромӣ, акнун вақте аз ҳама муҳим барномаи лазиз бо Отахони Алоуддин фаро расид: чашидани хӯрок, баҳо додани ҳунари акаи Одилҷон Ғаниев. Ана акнун ҳозир мечашему баҳо медиҳем ва ба шумо ҳамаашро як ба як мерасонем. Марҳамат, хӯрокро чашед. Кани, як аввал шумо. Ман бошам, ман аввал камака картошка. Картошкаро бинед, чӣ қадар мулоим пухтааст. Биёед, ҳозир як каме дигар. Аз гӯшташ сар мекунам, ки каме бинам, ки гӯшташ пухтагӣ. Бале, мо як хато кардем, бинандагони гиромӣ. Албатта, ки бояд аз гӯшт оғоз мекардем. Ай вай, чӣ хел аст? Акоя, шумо баҳо метиҳед. Бинед, чӣ қадар хӯроки болаззат омода шудааст. Албатта, ки бо даҳон гуфта намешавад, мағзаро равон карда намешавад. Ва бинед, ки гӯштам мулоим, картошкаам мулоим, сабзиҳоам мулоим, ҳамаи чи ҳамин гӯё ки худи ягон ошпази ягон тарабхонаи барҳаво пухта Саломат бошед. ба мо додааст. Хеле болаззат. Таманниёти шумо барои бинандагони телевизиони Сафина? Ба худи шумо дар оянда сарбаландӣ, сарфарозӣ ва орзу мекунем, ки мардуми мо дар сахони мо доимо ҳам хел дар сахони миллати мо, дар дохили миллати мо дигар миллатҳоям бой бошанд, сарбаланд, осмони мо софу беғубор бошад. Фақат ҳам хел хӯрокҳои болаззат мардуми мо нӯшиҷон кунад ва дар болои сари мо офтоб дурахшон дурахшон бошад ва мардуми мо зебанда. Ва барои шумо барор комёбӣ мехоҳам ва барои бинандагони телевизиони Сафинаам мехоҳам, ки ҳамеша шод бимонанд, хурсанд бимонанд, ҳамин хел ҳамеша дастархонашон пур аз нозу пур аз неъмат бошад ва бо телевизиони Сафина бимонанд. Хуб, бинандагони гиромӣ, хайр, то барномаҳои оянда.